салом алейкум дӯстони азиз, яъне ки дин набуд ё ки имрӯз буд кадоме ки дар группа дар бораи сайти миллионер пурсид ва ма гуфтам ки ҳеҷ кадаи сайт кор накеста, барое ки бисёри одамо реферал ҷамъ карда наметонанд, даи сайт яъне кор карда наметонанд. Мақсад ки ма даи сайт яъне ки ма сайтома бисёри баъд реклама мекунам дар дигар сайтҳои реклама, ма даи сайт кор мекунам, ма ин сайт пулома мегирам. ҳозир як бори дига барои шумо нишон метавам. Ва админи ҳамин сайт специально барои рефералои мара бо промокод тайёр кардагия, то хабарои мара кадоме ки ба реферали ма дромагия, яъне ки барои ҳамвора промокод тайёр кардагия, яъне ки барои промокод задан бо 50 рубли дига мета. яъне ки шумо метавонед ҳамин промокода бизанед, яъне ки 50 рубли дига бонус мегиред. ин промокода яъне ки то 500 нафар ай рефералои ма яъне ки зада метавонанд. метавонед видеоро дар пауза монед, промокода бигиред, монед бонусора бигиред, метавонед бо далчи тамошо кунед. яъне ки ма ҳамин имрӯз ай сайти миллионер 1332 рубл яъне ки ма вивод кардагиам. ина чӣ хеле ки десен комментария дора ки ай ҳамун сайти миллионере ки мо кор кардем. ҳозир бо медароем яъне ки бо виводӣ бисёр мекунем. агар ки кадоми даи сайт яъне ки соз кор кунед, ин сайт беҳтарин сайтане ки агар кадоме ки реферал ҷамъ карда бутона сайти ма нигаи худаш мефаҳмад. биёед бозир ма як бор дига вивод мекунам, ба заказа диплат медароем ва яъне ки бо ма 3000 дига ҳозир бо дар пеши шумо вивод мекунам. 3000 рубл мемонем, ҷода пул автоматически мия 3000 рубл яъне ки заказа диплату ждад мекунем, тамом, яъне ки пул дар кашлоки мо омад ва яъне ки ай пер кашлокан дар ма смс омад. медароем ба пер кашлок ва яъне ки на бо ҳозир бо 3000 рубли дига вивод кардам, барое ки ма соати дида 1332 рубл вивод карда будам, яъне ки бо ина ҳозир 3000 рубли дига ва мешава имрӯз яъне ки ма ай сайти миллионер 4332 рубл вивод кардам. курси рубл ба тоҷикӣ 4332 рубл яъне мешава 721 сомон. яъне ки ма ҳамин сайти миллионер имрӯз 721 сомон вивод кардагиам. и тоқа ай сайти миллионер шай, оли дар бисёр сайтҳое ки ман кор мекунам, масалан биткоини дигарош, агар ки ма маша ҳисоб кунам да як рӯз яъне ки 1000 сомон кор кардагиам. просто да як рӯз 1000 сомон. агар ки кадоми ҳамин сайтҳои майнинга соз бифаҳма, соз кор карда бутона, масалан реферал ҷамъ карда бутона, яъне ки шумо созтар кор мекунед, барое ки ма сайтома дар дигар сайтҳои калоно рефералкама, яъне ки ма бисёри баъд реклама мекунам. ва яъне ки бо да историяи сайтон ҳаст, яъне ки ҷада ба вақти Москва нишон медиҳад. нигоҳ кунем 27 октябр 27 октябр яъне ки соати 12:05 1332 рубл ма вивод кардам, яъне ки бо соати 19:51 бо 3000 рубли дига яъне ки бо вивод кардам. просто гуфтанем ки сайти зура агар кадоме ки реферал ҷамъ карда битона, агар ки кадоми реферал ҷамъ карда метона, сайта сахт бихапен барое ки бурд мекунем. кадомида ки дар кор боша, силкаи сайт дар комментария ва дар описанияи видео монда мешавад.